No shot, no gimmick, no gimme look. No playing, go get it, no giving up. No gas, get a mask like give it up. Gotta get it, gotta kill it like fill it up. No drop, no wait, no hold on. Cock back, let it go like so long. Black suit, black tie with a slow song. дастаи Истиқлоли Душанбе дар аввалин вохӯрии таҷрибавӣ ва дӯстонааш бо дастаи Металлисти Харков дар шаҳри Анталияи Туркия ба мағлубият дучор шуд. Чемпиони Тоҷикистон дар нимаи аввали бозӣ ба бартарӣ соҳиб буд ва дар назди дарвозаи Бубенсов лаҳзаҳои зиёди голзаниро ба вуҷуд овард. дар дақиқаи 38-ум ба ҳамлагари Истиқлол бо хуб муяссар шуд ки ҳисобро боз кунад. Дастаҳо бо натиҷаи 1-0 бо пешсафии Истиқлол ба танаффус рафтанд. дар нимаи дуввум шогирдони Виталий Левченко ба иштибоҳ роҳ доданд ва дар дақиқаи 66-ум Аҳтам Назаров бозингари Металлист Романюкро дар майдони назди дарвоза зада аз пой афтонид ва довар истиқлолиҳоро ҷазо дода зарбаи пеналтӣ таъин намуд. онро Чидомере ба нишон расонида ҳисобро баробар кард. бозӣ метавонид бо натиҷаи баробарии 1-1 ба анҷом расад, аммо дар дақиқаи 87-ум Рустам Соилов бо корти дуввуми зард аз майдон ронда шуд ва футболбозони Металлист дар дақиқаи 90-ум баъди зарбаи кунҷӣ аз ҷониби Диктяр ба задани голи ғолибият муваффақ шуданд ва Падлепенец бо зарбаи сар тӯбро ба дарвозаи Рустам Ятимов зад. бо ҳамин аввалин бозии Истиқлол дар силсилаи бозиҳои таҷрибавӣ ба анҷом расид.